дар бораи распродажои сабоат бисёри бад пурсидем духтарако, ина боз ҳам ҷои сабоат омадагим. Ҳозир мепурсем бо распродажа доран надоран. Ассалом созед нағзед бовар кунен ҳами қадар пурсидан ҳами распродажа бо кай меша акция бо дора сабоат гуфта дорен новинкаи фасон дорен духтаро то охири навора тамошо кунен. Пастелни билёи хушрӯ овардагиай адиоло пледо ҳатман нишонтон метем. Бозори Корвон тарафи Пажарка ҳафтум дарвоза ҳафтум қатор 143 контейнер ҳатман пайгирӣ кунен наворора боваридору маъқултон мешава. Ина духтарако анами намуд пакривало акция шидагиай чанд сум карден сабоат 290 сомон хушрӯгиша бинен 400 сомон буд. И пакривали болои диванай дитаи дига налучка дорада 290 сомон нигоҳ кунед. Жемчуг дораш 290 сомон бо бежемчугшам дорана. ҳозир якта ба якта нишон метем. Ина бежемчугуш диден чихе хушрӯ 200 сомон фасон буда инакем духтаро нигоҳ кунед. ҳозир дига цветошам нишон метем ҳатман бинем бо ай ҳар якташ 4таи 5таи расветка дора. Ина пакривалгир бошен ҳатман пеши сабоат биёен духтаро. Бозори Корвон инош чанд пулиян? Ёш 500 450. Ина 500 сомона 450 сомон штегиай ё ғавсан. Бозори Корвон тарафи Пажарка ҳафтум дарвоза духтарако ҳафтум қатор 143 контейнер магазини сабоҳат ё чанд пулиян? Ё 500 будан ё 450. Ина 500 сомона 450 сомон штегиан қа расветкои хушрӯ дорае ира бинен духтаро ҳамаи ҳами диден расветкошай ина кадомаш маъқул меша скриншот кунен аз рӯи навор равонаш кунен даррав шумода доставка мекунан. ира бинен ишаишта фасонай ишаишта фасонай узорошон фасоношон хулас беҳтаринай расветкои ирам нишон метиҳен. ина оз духтаро расветкоошонам нишон метиҳем бинен да маъқултон мешава духтаракои хушрӯ. ина ягон ҷо туҳфаям барен варианти беҳтарин. И чанд пулашай? Спет кунен духтарако и ҳам 400 сомонай ира 290 кардем. На 400 сомонара 290 сомон кардагиан. Диден жемчугдор арусода беҳтарин вариант ай духтаро нигаҳ 290 сомон. ҳоз дига цветошам нишон метиҳам бинен. Мана цветоша диден духтаро бежви дора баъд вай дора фиолетови цвет дора. Ана бо кадом цвет аст? Бо коричневӣ. Ина расветкоша диден ҳамаш хушрӯ ҳамаш фасон сафедшам ҳастай духтаро. Иш бо 200 сомона у дора сафед дора. У жемчуг дорам сафед дора. 270 сомона 200 сомон бо аксия сар додем. Ина 200 сомонаша ё бе жемчуган ҳамида монанда фақат ки жемчуг надора. Нигоҳ кунен 200 сомон и расветкоша духтаро пакривали болои диван беҳад фасон беҳад хушрӯ духтарако. Касоне ки омада наметонанд цветиш хушрӯ будай касоне омада наметонанд духтаро нависен рақамошон ҳаст дар рӯи экран даравакак шумода доставка мекунанд. Цветоша диден чихе расветкачаҳои фасон доранд. Марамат биёен духтаро пастелни билёи додамаи фасоне ки на 200 сомон 220 сомона буданд ҳозир сабоат инора 170 сомон кардагиай бовар мекунен. ина аднатониёи вишивкадори хушрӯ вишивка дора на навистаҷоташ вишивкаяй марамат бинен чихе расветкои хушрӯ дора. Марҳамат расветкош бисёрай ина бо бинависеншона бо шумода мефаҳмонанд. Нархошон 170 сомон додама. Ана инош бо гулдорошана ино чанди? Иношам 170 сомон. И ваяя она му фосфорния гирон мешаку 170 сомон. Ина духтаро каседа дар корай бинен чихе гулои хушрӯва и тигрша бинен тигрш хушрӯ ямам нарха 170 сомон 170 сомон. Марамат духтаро кадом моделиш маъқулайтона нависен дарав доставкатон кунанд ё ки биёен. Бозори Корвон тарафи Пажарка бай ҳафтум дарвоза шашум ҳафтум қатор 143 контейнер. Марамат духтаро ина ям хушрӯ будай нигоҳ кунед духтаро ям 170 сума 170 сомон аланои оригинал. Марамат барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. нигоҳ кунед якта ба якта ҳамаша шумода нишон додестай то ин ки ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. Мана диден гилоша диден чихе хушрӯчай ишаишта хушрӯ ишаишта хушрӯ ҳамаш бори навай ина
бисёриёда нарасида буд. Ина бори навда бисёр омадагиай марамад мо шумода навор гирифта нишон додастем ки қафон намонен аз анами навинкои фасон аз анами навинкои хушрӯви сабоҳат. ана духтарако Джеймс келиҳои оригинал бисёриё ҳамин чиза мепурсанд. марамад сабоат боовардагай боз ҳам арзон кардана. чанд пул шид тигрои оригинал духтаро? 300 сомон кардем. ина 350 сомон буд. 300 сомон шидагай принча бинен гилча бинен чихо хушрӯвай духтаро. марамад оригиналошай Джеймс Келли ана бад иҷада бо ҳастай ина гилдорош аста. ина ҳамаи ҳами 350 сомони оригинал 300 сомония оригинал марамад арзон кардагиян успед кунен биёен духтаро. касе омада наметона бинависен доставкатон мекунанд. бозори Корвон тарафи Пажарка 7 дарвоза 7 қатор 143 контейнер духтаро. чӣ тавре ки гуфтум ина серишам хушрӯ будиде чӣ тавре гуфтум агар омада натонен нависен сабоада рақамош аст дар рӯи экран доставкатон кунанд. инаи вайшам хушрӯа узоршам хулас ҳамаи ҳамино 300 сомон шидагай дар аксияи навбати сабоҳат. Ёрам аксияда бо овардем духтаро наёфта будан ҳамаи ранга кушасуз якчак нишон хушрӯа ё чанди ё 320 сомон будан 260 сомон ина кардем духтаро 320 сомона 260 сомон шидагай дига чӣ мефоратона марамад сабоада бинависен дарав доставкатон куна. ина диден сафедиш хушрӯ анаи серишам қа багатияй духтаро сериша бинен аз нишон метиҳада расветкоша биненда маҳқултон мешавад. мана ярки фасон будай диден саусша диден ина фиолетовиш ҳастай анав апелсинови мешави персикови меша о персикови цветш ҳастай баъд ина сериш ҳастай ира бинен чиха фасонай. хулас ҳамаи ҳаминора арзон кардан 260 сом кардия 260 сомон ина расветкоша бинен ина диден чиха расветка бисёр дора ая сери ина ду намуд будай ҳам тёмна сери ҳам ина хеле светла сериш будай. хулас ина скриншот кунен партоен кадомаш маъқул мешавад сабаъд доставкатон мекунанд. инаи дилако вишивкаян инами ҷои дилак шайку вишивкая беҳад хушрӯ 300 сомон оригинал диден чихел будай чиха фасонча будай диден болиштакош хидиш 290 сомон ина барои шумо метиҳам. расветкош аҷоибот расветкои хушрӯвай марамад бозори Корвон тарафи Пажарка 7 дарвоза 7 қатор 143 контейнер ҷои сабоҳат. цветоша дидестен духтаро расветкоша дидестен ина айям сериш ҳаста инами цвет. хулас бинависен бо маълумоти бештара айхичон пайдо кунен. анами намуд шапалакҳои 3D-рад бисёриё пурсида буданд. нигоҳ кунед сабоат бори навда ҳамаи цветоша овардагиай бо аксия кардагиана 4 та налочка дора 260 сомон ина ҳози расветкоша нишон метиҳа биненда чихи расветкои хушрӯ дора. мана сери цвет ҳастай диден расветкоша ина ҳамаи расветкоҳо ҳаст. хулас 260 сомон ина 4 болиш дора бинен чихи фасончаян 3D шапаракош намо бишивкош хеле буромадагиян. ина марамад каседа дар корай метавонен муроҷиат кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен. ина сафедчам будай диден чихи хушрӯ бозори Корвон тарафи Пажарка байни 7 дарвоза байни 6 7 мешада 7 дарвоза 7 қатор марамад ин ё бо новинкаяй 143 контейнер духтаро ина новинко 350 сомон марамад дига цветошам ҳаст. ина биёен айпеш бинен маҳқултон меша иям хушрӯа ичам пул 350 бишивка я ина ҷои гилиш ина диден чиха хушрӯ мана 350 сомон каседа дар кораи рақамои сабоат ҳаст дар рӯи экран нависен бо айхичон маълумоти бештара пайдо кунен. омада натонен агар доставкатон мекунанд. омаданӣ бошанд биёен як бор бинен борошада қа вариант бисёрай ҳамқа бисёр борои новинка боовардагай ки иша ишта хушрӯ иша ишта хушрӯ ё чанд пулаян ё 320 сомон хушрӯгиша бинен духтаро ина арӯсакода варианти беҳтарин ҳамаи ҳами расветкоошай диден чиха бо расветкои хушрӯ доштай. марамад ина кадомеша мегирен дар равакак шумода доставка мекунанд. инам ё ҳамаш цветоям яй
курпои фасони шӯбагӣ духтаро нигоҳ кунед. Бори новинкаи сабоат чандта расветка овардагия. Ира бинед ғавсак хушрувак чанд пулай? Қай хушруваи цветше. Иш шутриш бо. Диден? Хушру буда инаке. Иё чанди карди? Ва 350 сомон ғавси фасони хушру 350 сомон нигоҳ кунед. Ана ин амучам ҳаст. Ишам 350. ғавси бадан хушрушан нигоҳ кунед. Ина 350 сомон. ҳози худаш наворда наметова. Хулас нигоҳ кунед духтаро ҳама ямира акция кардагаи сабоат 350 сомон бори нав ғавси хушру фасон марамат каседа дар корай дархост кунен доставкатон мекунанд. Агар ки худтон омадан натонистен. Бозори Корвон тарафи Пажарка 7-ум дарвоза қахшвае 7-ум дарвоза 7-ум қатор 143-ум контейнер. Иқай хушруа иқағавсай пастелош бромадаги буд ҳози курпош абровард. Ина нигоҳ кунед ғавси хушру пастелош тамом шид бромадаги буд пастелош доранд. Ана бо адиёлош овардагиан. И цветчам ҳаст. 450? 450 сомон беҳад ғавси хушруаи духтаро. Ина каседа дар корай ҳатман муроҷиат кунед. Доставкатон мекунанд. Духтаро бо ай омад. И адиёлои 600 сма буданку 500-600 сма. Ози чанд сум шид? Ҳам 400 бо аксияда. Ана аксияда 400 сомон. Марамад ина каседа дар корай 400 сомон. Диден? Ишаишда фасон 400 сомон бинен. Додамаи калонан 400 сомони вазбинан. Вазбинан духтаро ҳами 450 бо аксия бо 400 кадем. Диден? аҷоиб хушрӯ. Иҷада вариант бисёр доранд. Принтош ҳар хелае духтаро. Марамат бо метавонед худтон биён ай пеш бинен. Омада натонед нависен худчон шумода дарва как доставка мекунанд. Ина зеброи ки 140 буд 400 сомонаш омадай. 140 сма буд ку пледаш. Ина 400 сма ғавс шомадага. Ина марамат инаи ҳамаш расветкои ҳавая. Додамои калони хушрӯ. Аксияи калон боз ҳам дар ҷои сабоат духтарако анами намуд адиёлои ягодама ғавсакан духтаро ира бинед. Ино 200 сомонӣ будан да ётон боша аксия карда будан 140 сомон. ҳози боз ҳам бори нав омадай идоф барои шумо 130 сомон кардагиан. Леки доставка аз сета болояй духтаро. омаден биёнем яктан боша айҷошон бихарен бирен. Не ки агар доставка хоҳен ай сета боло доставка мекардиан. Марамад ина нигоҳ кунен. Хушруа ира бинен. ғавсае ягодамаю калоная. Марҳамат духтаро биёен бозори Корвон тарафи Пажарка 7-ум дарвоза 7-ум қатор 143-ум контейнер ҷои сабоҳат. ира бинен охи ишаишта хушру принтошам фасонай хучам ғавсаки хушруай ира бинен. Марҳамат беҳтарин вариант дар ҷои сабоат. Баъд медонен ина инам дод 200 сум будан додамая 170 сомон ва инигин дора ина зар доштиян ира бинен. додамаи калони хушрувай 170 сомон. И моделош аксияда 170 сомони штагай. 200 сомонан. Ина ҳози 170 кардена. Ягод палтарашкая. Якним одамая. Якним буда. Хай хулас ина духтаро. Рақамошон ҳаст. Расветка бисёр доранд. ира бинен ишаишта фасон нархош 170 сомон. Манаи цветошам ҳастай. Сигрови астай бо гулдорш астай. шобино комплектои халатора мепурсанд. нигоҳ кунед чихе комплекти хушрӯ шаҳу арзда халат дора баъд полотенца дора на 400 сомон будак ҳози сабоат 290 сомон кардагай. марҳамат иҷада бо расветкош ҳастай вирсачи беҳад хушрӯи сифаташ ина каседа дар кора доставкаям доранд. 400 сомон буд ҳози 290 сомон шудагай. бозори Корвон тарафи Пажарка 7-ум дарвоза 7-ум қатор 143-ум контейнер ҷои сабоат гӯяд нишон метиҳанд. И моделиш чихеле? Ино 600 сомон будан ҳози 500 сомон шудагай. ира бинен арӯсакода чихе вариантои хушрӯ омадай. марҳамат метавонен омада харидорӣ кунен духтаро. агар омада натонен нависен доставкатон кунанд. ишам фасона ичам пулай
600 сомона 500. 600 сомонае 500 сомон шидагай. Диден чихе комплекти фасон. Ина халат, полотенца, ҳама ями комплектода ҳаста. Диден? Ана баден иям хушру. И чанд смашай? Ишам ҳамия. Иям ҳамоая? Ина. Расветкоша. Расветкошай. Диден? Чиқа расветкои фасон дора духтаро. 750. Ана и модель бо 750 сомонай. Аҷоиб хушру. 750 бо арзон мешава. 700 сомонда медодиян. Аз инам расветка доран. Хулас духтаро пеши сабоҳат биёен. Баъд медонен янамуд покривалои фасон овардагай. ҳози нишонтон метиҳем. Ин коробка дая? Оё коробкан ҳозир ки бор омадай? Коробка дая. Духтаро нигоҳ кунен. Чихе варианти хушру туҳфаям барен. Туҳфаи беҳтарин. Ина диден? Сундукча. Хушру ва ира бинен духтаро ё чанд пул? Аҷоиба 500 сомон. Дигар намудошам ҳастай духтарако. Ина шакли кушодаша диден? Дигар намудошам ҳаст. Агар ки омада натонен, ина намучам ҳастай. Ҳамино ҳамашинам хеле коробка даян. Омада натонен, нависен худшон шумода доставка мекунанд. Беҳадам варианташ хушру. Қайшам фасонае. Ё чанд пул? 4. Ё ваян. Се болиштаям. Бепарпаракан. Бепарпаракан се болиштаям. Нархш чанд сма? ҳам 450 сума доранд, ҳам 350 сомона. духтаро инаи вариантам ҳаст. Бинен чихе вариантои хушру. Ина ози расветкоша бинен. Бантикдор чанд пулай? 450. Инаи бантикдор 450 сомон. Беҳадам покривалои фасон. Барои арӯсако вариантои хушру. Ягонҷо туҳфаям барен. туҳфаи беҳтарин марамат сабоада нависен бо шумода мефаҳмонам. Бор бисёр модаги духтаракора бигем марҳамат кунанай пеш биям бинам. духтаракои хушру ин чунин сабоад анамахе курпои фасон овардагиай. Ҳам як одама, ҳам ду одамаш ҳастай. Иноро чанди кардаен? 350. Пиллагия на? Ина курпои 350 сомона пиллаги ду одамаи калон. Марамат вишивка дорай. Дигар цветошам ҳастай. Мана расветкошам ҳастай. Диден хушруа расветкошон. А як одамаш чанд сумай? 200 сомон. Як одамаш 200 сомон. Марамат ина бо бинависен сабоада бо шумода мефаҳмонам. бозори Корвон, тарафи Пажарка, 7-ум дарвоза, 7-ум қатор. Барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст. 143-ум контейнер. Ина ира бинен духтарако. Диден? И чанд сумашай? И ҳам 350. Иам ҳаму ду одамаи 350 сумай сафедиш. Диден? Пиллаги хушру фасон инами глош вишивкаян. Ё ам 500 сума будай. Акция кати 350 сомон кардагиян. Ина биёен бухтон катишон ҳам суҳбат шавен. Ино чанд пулай? Гулдоракай тоза 300 сомон. Инаи бамбукои тозаи гулдор 300 сомон акция кати. Мана марамат барои маълумоти бештар сабоада муроҷиат кунед. Расветкошам расветкои нағзакак будай. Ина диден? Чихо хушрӯй. Ино 3D ай диден глош хеле буромадагиай. Мана марамат биёен бо ай пеш бинен. Грандиозная распродажа дар ҷои сабоат бовар мекунен духтаро. Пастелни бильё 60 сомон. Ина як одама пастелни бильё 60 сомон. Ина миёяя сабо? Ина мино ҳама 60 сомониай. Расветкош бисёр будай духтаро. Бинависем бо кати хичон ҳам суҳбат шавен. Ё чанд пулиян? И ду одамаяй? Ана ино ду одамашан 80 сомон. Доставка ай чанд та боло дорен? Ай 3 та боло доставка мекунанд. Марамат. Ина иҷада бо 100 сомонаш ҳастай. Диден духтаро? Ина ду одама 100 сомон. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, 7-ум дарвоза даян, 7-ум қатор, 143-ум контейнер. ҷои сабоат. Дидена пастелни бильё аз 60 сомон сар мешава. Ина каседа дар кораи духтаро муроҷиат кунен. рақамои сабоат астай дар рӯи экран. Бо кати худаш ҳам суҳбат шавед. Ина иношам ду одамаи 100. Инош бо як одамаи 100 сумашай. нигоҳ кунен. 100 сомон. Мана. И шаишта хушру ангош, и шаишта хушру. Ина бо 160 сомона ду одамаш будай. Диден чихе вариант бисёрай. ҳамаша барои шумо арзон кардагиян. Марамат интихоб кунен. Доставкатон мекунанд. Ина бинен ҳамаш бори нав, ҳамаш хушру.
акция пакет 300 сомон. 200 сомони найно 300 будан 200 сомон кардагиян.